Салом алейкум, бародарои халқи Тоҷикистон. Бачаҳои ҷун, 15 сол шуд, ки дар бадарам. Хона ба хона я ҳаёт ҷорума таъминам, хонаҳои мардума бор каменам. Бехунаву бедарам, таваккул истодам, дар қади кӯча истодам, бародарам. Як сол мешавам, бемор шудам. Пом дард меояд, то пом субои пом месӯзам. Ажда нест, ки маиб шидаги, ма ҳисоби занаки маиб шидагиам. Я бачаи через давраи надорам, топ топ мезанад, дар касала мефта, бачаҳои ҷун. Эй, бачаҳои ҷуни ширин, бемор шудам, ҳеҷ ка ба додам намерасам. Вақти саломатим хуб буд, мерафтум, кор мекардам, туи маърака косам тавоқ мешудам, бачаҳои ҷуни ширин. Қолин мешустам, гиремои мардумам мешуштам. Имрӯз бемор шудам. Дар ҳар дари точкаи Душанбе иҷора шиштагим, айни ҳол дар Ваҳдатам. Тезгари боло мекард, кофта кофта омадам, як ҷо иҷора шиштам. Бовар кунӣ, як моҳ мешавам, модар мадами қишлоқи Тезгари боло, сини тарафи Ваҳдат. Ман худа дидагӣ нестам, хоҳӣ боварам кунӣ, хоҳӣ не. Ҳама ҷо вуҷуд ва вуҷудам дард мерам, ҳама ҷо месӯзам, бачаҳои ҷуни ширин. Ба хотири авломи модар ба даст ба даст ширини модара ёрдам кунед. Ба хотири авлом. Эй, бачаҳои ҷуни ширин, ба хотири Худо, ҳамчун модар. Ман олим қапида нашудам, ки кор кардан натунам, не ки ба хотири Худо бемор шудам. Я занаки будам, то ҳозир ҳами дасти панҷаи мебинӣ, ҳами дасти панҷа кор мекардам, нонма мехӯрдам. Ҳозир назур омада, аз худ мадам ютуб партодам. Э, бародаро, бачаҳои ҷуни ширин, э, акои ҷуни ширин, апои ҷуни ширин, ба хотири Худо мана ёрдам кунед, ман азоб мекашам. Ҳамчун модар қабулам кунед, бачаҳои ҷун, ёрдамам кунед, пом месӯзад. Рақамҳои ман 915 79 90 99. Амонат бонк дорам, бачаҳои ҷуни ширин. Бовар накунед, кадмед ҳамин тарафҳо ҳастед, биёед, дарам бидроед. Хабарам бигиред, бемора хабаргирӣ савобай. Бачаи ман оли майдаи гулакай, саломатиш бо хуб нестай. Ба хотири Худои, бачаҳои ҷуни ширин, бародарои ҷон, ба хотири Худо мара кӯмак кунед. Савоб мегиред, ҳақту дуо менам. Ҳамеша сарбаланд бошед. Худо тиёндату кунад, муҳтоҷи ҳеҷ кату накунад. Ман муҳтоҷи шумо шудам, эй бародарои, бачаҳои ҷуни ширин. Мара ёрдам кунед, Худо аҷршо дар ин дунё охират бидиҳад, бачаҳои ҷуни ширин. Ба хотири Худо мана кӯмак кунед, савоб мегиред. Ҳамаи ҷом зан зардам, ай кори мардум, ай дар барфу пойлич мерафтам, тавоқ қошиқи мардума мешуштам дар туё. Имрӯз бемор шудам, якта дари миравӣ намена, ҳамаи мекунезад. Эй, бачаҳои ҷон, ба хотири Худо ҳамин ҳолат буда, кӯча намоне. Эй Худо, модарам, я модарам. Ман парвои квартира надорам, хона надорам, дар надорам. Яма дар хонаҳои мардум хизматгор будам. Ҳозир бемор шудам, намедонам пули квартираро чӣ қи медиҳем, чӣ кор менам. Вақте саломатим хуб буд, мерафтам, кор мекардам, пули иҷора медодам. Ҳозир ҳама ҷом дар менам. Мана бадар кунам, меги ҷора мерам, беморам. Ба хотири Худо афросам фармидам, пули калонам фармидам. Намедонам куҷо бурам. Эй, бачаҳои ҷон, боқи дармони Худо боше. Худо нигаҳдорту бош, чани тавоноиту кӯмак кунед, эй бачаҳои ҷон, бародарои ҷон, хоҳарои ҷон.